Салом бинандагони хабартиҷӣ. Ҳаҷми хизматрасониҳои пулакӣ ба аҳолии Тоҷикистон дар ҳама самтҳои имконпазир дар моҳҳои январ-августи соли равон беш аз 7 млн 900 000 миллиард сомониро ва $76 млн ташкил дод, ки нисбат ба ҳаҷми ин давраи соли гузашта 6,2% камтар аст. тибқи маълумоти Агентии омории ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳиссаи дар сохтори ҳаҷмии хизматрасонии пулакӣ ба аҳолӣ пешниҳодкардаи корхонаҳои давлатӣ 22%-ро ташкил медиҳад. Аз ҷиҳати ҳаҷми хизматрасонии пулакӣ ба ҳар сари аҳолии шаҳри Душанбе нисбат ба дигар минтақаҳо бартарӣ дорад. Ҳамин тариқ ҳаҷми хизматрасониҳо дар пойтахт дар давраи гузашта ба ҳисоби миёна ҷумҳурӣ 53 маротиба зиёдтар буд. Ва ҳоло дар Тоҷикистон хеле баъзе корхонаҳо ҳаҷми хизматрасонии пулакӣ ба аҳолиро назар ба ҳамин давраи соли гузашта кам карданд. Аз ҷумла гардиши хӯроки умумӣ ва ҷумла хидматрасонии меҳмонхонаҳо ва тарабхонаҳо 683 млн-ро ташкил додааст, ки нисбат ба як соли қабл 24,9% камтар аст. ва ҳоле хеле ин результати хубро нишон додааст, ки дар ояндаи Душанбе хеле хубтар шуда истодааст ва экономика бардошта мешавад ба 2022 ва Тоҷикистон хеле ба пеш рафта истодааст. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ҳатман нависед дар комментария.